мейсон маунт ба Олд Траффорд омад ва мухлисони Юнайтед аз хушҳолӣ дар куртаашон намехунҷанд, аммо ин гузариш то ҷои риск ҳам дорад. чӣ мешавад агар рақами 7 хоби даҳшати ҷаноби Мейсон гардад? агар шумо инро беасос гӯед, пас боре ҳам фикр кунед. рақами 17 Лидс Юнайтед то ҷое аз ҷониби соҳибмулки даста бебарор номида шуда буд ки 5 сол аз соли 2014 то соли 2019 касе онро истифода намебурд. ин барои аксари мухлисон ҷолиб буд ва мо имрӯз оиди рақамҳои бебарори футболӣ ҳарф хоҳем зад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. рақами 7 дар Юнайтед нишони обрӯю нуфузи калон аст, зеро онро Бекхэм, Кантона ва Роналдо пӯшида буданд. ин нафарон легендаҳои бузурги футболӣ гаштанд. баъди оғози бо барори Роналдо ва баъдан гузаришаш ба Мадрид, рақами 7 дар Юнайтед бебарор гашт. масалан, Ди Марияро бинед. ӯ шурӯъи зебо дошт, вале баъд рӯз то рӯз кораш бебарор гаштан гирифт. оё ба ин рақами 7 пӯшиданаш сабаб шуда бошад? касе намедонад, вале чизе ки маълум аст, ҳунари Ди Мария дар майдон бад шудан гирифт. Майкл Оуэн, Мемфис Депай ва боз Алексис Санчес гӯё баъди пӯшидани ин либос дигар футболбоз мешуданд. ягон дараке аз таҷрибаю ҳунарашон намемонд. рақами 7 ба ин футболбозон мунияи бозии зебо карданашон мешуд. баъдан умеде ба дили мухлисон пайдо шуд, зеро Роналдо дубора ба Олд Траффорд бозгашт кард. ҳама фикр мекарданд ки ин навбат ягон нерӯе монеа шудан наметавонад, вале худи Роналдо ҳам натавонист ки касратии рақами 7ро шиканад. худатон дидед ки Роналдо бо ин либос ба худ монанд набуд. ҳамин рақаму либос Роналдоро кашф кард ва боз ҳамин либосу рақам ӯро аз истифода берун кард. акнун ин анъана ба Мейсон Маунт гузашта истодааст. дар Барселона ҳам рақаме ҳаст ки дар ҳама маврид як қиссаи худро дорад. бале, инҷо ҳам гап сари як рақам меравад ки он ҳам рақами 7 мебошад. онро қаблан нобиғаҳое мисли Фиго ва Гвардиола ба бар мекарданду шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо карда буданд. бори охир Давид Вилла бо ин рақам тавониста буд ки натиҷае ноил шаваду ба ҳамин тамом. якум аз Педро оғоз мекунем. давраҳои аввали ӯ бо рақами 17 хеле хуб сипарӣ шуда буданд. Каутиньо ҳам ҳамин хел бо рақами 14 натиҷаҳои хубтар дошт. бо Гризман бошад, рақами 7 бадтарин лаҳзаҳои карьерааш гаштанд. оиди Арда Туран чӣ? ин рақам карьераи ӯро ба охир расон гӯем ҳам мешавад. биёед аз имрӯза вазъиовардаи рақами 7 мегӯем. Дембеле бечора бо ин рақамро пӯшиданаш ҷои ободаш намонд аз ҷароҳатҳои зиёд бардоштанаш, вале Барса ягона дастаи ин мушкилиро дошта нест. утоқи либосивазкунии Стенфорд Бриҷ ҳам аз пушти як рақам гӯё ҷодӯ шудааст. рақами 9. Гонсало Игуаин, Алваро Марата, Радамел Фалкао ва Фернандо Торрес ҳама бо пӯшидани ин рақам ноком шуда буданд. ана Лукаку ва Обамянг бошанд, охирин ҷабрдидаҳо гардиданд. Лукаку бо ҳама қудраташ танҳо 8 гол дар мавсими 2021-2022 ба самар расонид ки ҳамин рақамро ба бар карда буд. барои Обамянг бошад, баробари имзои шартнома кораш тамоман барор намегирад. тибқи баъзе аз хабарҳо, собиқ сармураббии даста Томас Тухел пешакӣ бозингаронро аз ин рақамро гирифтанашон огаҳ мекардааст. мегуфтааст ки ин касратӣ дорад ва хубаш ки нарасед. дар мунтахаби Фаронса ҳам рақами 10ро бинем ду легенда ба ёд меояд: Мишел Платини ва Зинедин Зидан. онҳо дар ҳақиқат нобиға буданду шоҳи бозӣ гаштанд. ана баъди онҳо қувваи якчанд бозингарон ба ин рақам нарасид. Александр Ляказет, Карим Бензема, Сидни Куа ва Дмитрий Пает бо пӯшидани ин рақам дар майдони футболӣ ҳунари аслии худро нишон додан наметавонистанд. Бензема пеш аз ҷоми ҷаҳон ҷароҳат бардошту Мбаппе сабаби шикастани ҳама ин нобарориҳо шуд. ӯ дар финал хетрик ба номаш сабт кард ва нобарориҳои рақами 10ро аз хотирҳо пок сохт. ин метавонад тасодуфӣ бошад, вале баъзе вақт кӯчактарин ҷузъиёт дар футбол ҷолиб барои мухлисон мешавад. ба ҳамин тамом, то боздид дӯстон.